салом дӯстони азиз, чаленҷи навбатӣ бо духтарони дӯстгӯя. Мо бо хоҳиши духтарон торт чаленҷ мекунем. Касе зудтар тортро бифурад, мақоми аввал 100 сомон, мақоми дуюм 50 сомон ва мақоми сеюм 30 сомон. Ва ба чоруму панҷуму шашум нафар торт ош шавад. Ҳозир тортҳоро меорам ва шурӯъ мекунем. Шумо тайёред? Офарин, 6 нафар аз мактабҳои гуногуни шаҳри Душанбе иштирок мекунанд. Дӯстони азиз, Омина аз мактаби 55, Мариям аз мактаби 55, Сумайя аз мактаби 55, Оиша аз мактаби 55, Мариям аз мактаби 55 ва Мариям аз мактаби 56 шаҳри Душанбе. Шумо тайёред? Бале. Офарин. 6 торт ҳамаш якхела, барои он ки дар мобайн бо гуногун фикр нашаванд ки аз ин сафед буд ман натонистам, аз ман сиёҳ буд. Барои мо ҳамаба як гирифтем ки ягон гапу калаша нашавад. Мебарем ба соҳибонашон медиҳем. ва ду нафари дигараш мондааст. Мариям бону ва Мариям бону. Че се нафар аст, номошон Мариям. Офарин, номи хеле зебо. Модари гӯем ҳазрати Исо паёмбар буданд. Модарашон номашон Мариям. Шумо тайёред? Бале. хоҳарони азиз, гӯш кунед. Касе якум мехӯрад? 100 сомон, дуюм мехӯрад 50 сомон ва сеюм мехӯрад 30 сомон. Ва чорум, панҷум ва шашум нафар торт ош шавад. Фаҳмо бехафагӣ саросима нашуда. 1, 2, 3 шурӯъ кардем. Духтаро хеле шустрия будастиянд. Оҳиста оҳиста худтонам тайёр. Оста оста саросима нашавед. Саросима нашавед. Оста оста саросима нашавед. Нигоҳ кунед. Инак инак инак. Бачаҳо аз мактаби 55. Офарин. Офарин Мариям. Шочи. Ани ин кас мақоми аввал якум тамом карданд. Офарин. Номатон чӣ? Оиша бону якум тамом карданд. Ва Мариям бону дуюм тамом карданд. Офарин. Ва сеюмро интизор. Сеюм. Омина. Офарин. Ва чорум ин кас. Панҷум ин кас рафта истоданд. Ва шашум ин кас. Офарин. Якум мақоми мо уҷа муайян шуд. Дуюм мақоми мо Мариям бону мактаби 55 ва сеюм аз мактаби 55 Оиша бону. Омина. Омина аз мактаби 55 сеюм шуда. Ва чорум Мариям бону ва панҷум Мариям бону. Як тайга о чӣ бедай номуш? Рани. Ама дараси? Торт чиқа будай? Бамаза торти шоколади будан. Хеле торт мақоми аввал мегирифти. Бамаза буд ки тез гузаштам. Офарин. Инак дӯстони азиз, ҳозир ба мукофот додан мегузарем мақоми аввалу дуюму сеюмро. Оиша бону чӣ хеле ки гуфтанд торт беҳад бомаза будааст ки якум ҷо гирифтанд. Мо гуфтем мақоми аввал 100 сомон. Мариям бону 1, 2, 3, 4, 5 100 сомон ба шумо муваффақият ва сарбаландӣ. Мақоми дуюми моро Мариям бону гирифтанд аз мактаби 55. Гуфтем 50 сомон мақоми дуюм мегирад. 1, 2. Мариям бону марҳамат ва шумо муваффақият ва сарбаландӣ. Офарин. Сеюмо 30 сомон гуфта будем. Ва Омина бону 30 сомон. Ва шумо муваффақият ва сарбаландӣ. Хай ба ино хай ин чинам набошад, хай 20 сомони чоруму панҷум ва шашум медиҳем ки ноумед нашаванд. Мариям бону хеле ҳаракат карданд, хай аз 20 сомон мукофоташон. Ва ин Мариям бонуям 20 сомон ноумед намекунем. Ва ин Мариям бонуям 20 сомон. Ин Сумайя будай. Ай Мариям сармутоқ буд. Сумайя бонуям 20 сомон. Ва якум, дуюм, сеюм, чорум, панҷум, шашум нафар ҳамашон мукофотошона гирифтанд ва торт ҳам хӯрданд. Ба маза торт соз буд. Ҳама каса Тоҷикистон
دوستان عزیز به انجام رسید چالش نوبتی ما با دختران از مکتب گوناگون شهر دوشنبه بسیارش از مکتب 55 بودند همشون مکافاتان خودشان را گرفتند و لبخند به خانه شروع میکنند میروند و شما موفقیت و سربلندی سلامت باشید